Assalomu alaykum hamvatanon, hamdiyoron. Mana парварда яъни ниҳолчаҳои дарахтҳои Павлония нави М1 ва нави FT тайёр шуд. Mana инҷо навошро нависа мондагием. Mana касоне ки ҳамин хел дарахтҳоро завқ дора кориданияй оянда дар хонааш тахта, чӯб, яъни стройматериал тайёр кардани боша, марҳамат муроҷиат кинен ба устоз, ба сардори канали ангур ва боғ, ба акаи Искандар муроҷиат кинен. Мана дарахтҳо тайёр. Мана марҳамат. касе ки аз номи канали акаи Искандар меояд, аз номи канали акаи Искандар ангур ва боғ омаданияй, ҳам кирмои Калифорния, ҳам биогомус, ҳам ниҳолҳои дарахти Павлония арзон. метавонем ки то ноҳиятон дастрас кинем, то маркази ноҳиятон бепул роӣ кунем. Агар касоне ки аз Россия я аз дигар давлатҳо муроҷиат кунад, метавонем ки ба маркази ноҳиятон бурда тием. Мана марҳамат. Адреси мо шаҳри Ваҳдат, пештара Телмон буд, ҳозир колхози Бустон, деҳаи Балдирғон. номи ҳозираш Ҳақиқат аст. касоне ки аз тарафҳои Рудакӣ омаданияй, аз тарафҳои ноҳияи Ленинский район мегим, ба даруни колхози Ленинград меоем. касоне ки аз тарафи Ваҳдат омаданияй, ай пеши Пажарка, ай станса гузашта, аз Пажарка тарафи қибла, тарафи Телмон, колхози Телмон муроҷиат кунед. онҷо нишон медиҳам. марҳамат. охирон қишлоқи Ҳақиқат, деҳаи Ҳақиқат. парвардо аҷоиб шидагиай. ҳаракат кинен. мана касоне ки харидорӣ боша муроҷиат кинен. номерои мо 919 36 91 32. саломат бошед.